мушқулат мувозинат пайдо шуд. Вақте ки ман дидам ки мувозинат пайдо шуд, яъне ки бевосита аз лиҳози чӣ гӯям маблағ мувозинат вақте ки пайдо шуд, ман гуфтам ман бояд ин корро ба тарзи ҳирфаӣ ба анҷом расонам. خیلی خوب خوب اکنون من اعلام میکنم رقم تلفن ها رو و وایبر رو شنونده های عزیز و گرامی قدر شما میتوانید توسط وایبر پیام های خود رو فرستید 8840107 و رقم تلفنی ما در استودیو 44107 شما مخلصانی عزیز امکان دارید که به واسطه امروز به مبارز زنگ بزنید و سوال خود رو پیشکش کنید یا اینکه توسط تلفن با خود مبارز هم صحبت شوید زیرا مبارز مهمانی برنامه دوربین در آسیا پلاس است. امروز مهمان داریم قهوه دوستانه را آماده کردیم در نزد مبارز موندیم و یک قهوه دیگر در نزد من از قهوه می نوشیم زنگ‌های تلفنی شما را قبول میکنیم و امروز روز تفریح هست برای شخصا من و تهیه‌گران برنامه دوربین. الکی پیام ها آمدن مبارز. خوش یک نفر با نام F&P&U توسط وایبر می نویسد سلام گرم و صمیمی از شهر اصفهان با برنامه دوربین. سلام با آقای ارزو جان و مهمان دوربین. سپاس. مرا در خانه هم ارزو جان میگویند. با مبارز جان عثمانов سلام. مبارز جان به رقابت هنر پیش نمی رود. شما هنری بهترین دارید. با شما بردباری آرزومندم. یک سوال داشتم. در نقشه هست یا نیست که با جانبک مرادов дуэт бихонед, яъне бадиҳа бихонед, ё ки бо Алексей Чумаков? Бо Алексей Чумаков дар нақша ҳаст. Орзу дорам. Мо бо Ҷонибек дар ин мавзӯъ ҳамсӯҳбат шудем аллакай. Ҷонибек чунин гуфтанд, биёед гуфтанд ки Даврони Рамазод ва Орзу Исоевро як рӯз мо гирем, як ҷоя то субҳ нишинему, ягон мавзӯи нав, ягон чизи нав, масалан мавзӯи ишқӣ набошад, ягон мавзӯи масалан дар бораи зиндагӣ дӯстӣ бошад, ягон чизи нав фикр кунем як ҷоя. بهترین می شود. پیشنهادی خوب داده است جانبک. سپاس با جانبک و فکر میکنم که در همین سال در دوام همین سال ما این پیشنهاد جانبک رو عملی میکنیم و یک ترانه زیبایی تقدیم میکنیم، ترانه مشترک با اشتراک دوران، با سهمگذاری شخصا خود من و با صدای زیبای جانبک مرادов و مبارز عثمانов. یک ترانه رو گوش میکنیم با صدای مبارز و صحبت رو بعداً ادامه میدیم. با آسیا پلاس بمونید. آسیا پلاس همیشه با شما است. آسیا پلاس. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. بشنو احساس نما بیرقص رادیو آسیا پلوس.
Танцуй. Радио. Азия Плюс. Радио 107 FM. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. بشنو احساسنامه بیرقص رادیو آزیا پلوس.
Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия Плюс. робита, суҳбат ва тамоси ҳамешагӣ бо дӯстон дар Азия Плюс. Дурбин. мо ба истиқболи шумо дарвозаи дилро мекушоем. Меҳмон дар Азия Плюс. рӯзҳои ҷумъа шумо медонед шунавандаҳои азиз ки меҳмон дорем. меҳмони мо Мубориз Усмонов аст. намедонам чӣ бигӯям, рӯзноманигор бигӯям, баранда бигӯям, сароянда бигӯям. хулоса як инсони хуб, як ҷавонмарди зебо, пур аз ҳунар меҳмони мо аст. хуш омадед бори дигар Муборизҷон. ташаккури зиёд мегӯям барои шумо аки орзу. сипоси бепоён. рӯ меорем ба саволҳои Viber, чунки саволҳо зиёд омаданд ва зангҳои телефониро низ қабул мекунем. ман як бори дигар рақами телефонро эълон мекунам барои шунавандаҳо. 446 107 107 рақами телефони мо аст. шумо бевосита метавонед занг бизанед ва бо Муборизҷон ҳамсӯҳбат шавед. инак саволҳо. рӯз ба хайр навиштааст Зевар. Мубориз хуш омадед. хеле ёд кардем садои шуморо. яъне ин мухлисони барномаҳои радиои шумо аз Азия Плюс. салому алайкум, бисёр шод ҳастам. ва боз як паёми дигар омадааст тавассути Viber. Рано яке аз шунавандаҳои мо менависад ки Мубориз Усмоновро дар ёд дорам ки моҳи май мо дар назди лифти бинои Шарқи Озод вохӯрда будем. лифти дӯст дошта. бале, лифти дӯстдошта ва лифти машҳури бинои Шарқи Озод вохӯрда будем. Рано менависад ки гоҳ ман новое радиоро, яъне радиои навро гӯш мекунам ва бигӯед ки фарқи радиои нав аз радиои Азия Плюс дар чи аст? хуб, бубахшед, пеш аз ҷавоб ба ин савол як занги телефонро қабул мекунем. алло, салому алайкум. баландтар ҳарф бизанед, худро муаррифӣ кунед ва саволи худро пешкаш созед. من آمد شاید فهمیده باشم. муҳаммад ҷон, мо шуморо мешнавем. чӣ гуфтан мехостед? میخوام کمی اگه سرودی خوب باشه خوندمی میگفتگی شما. Мубориз, сипос. албатта мо дар давоми барнома сурудҳои тоза ба тозаи Мубориз Усмоновро манзури шумо мегардонем. акнун пешкаши шумо мегардонем. акнун саволи Рано. хуш, ман фикр мекунам ки ҳар як радио шакли пахши барномаи худро дорад, формат, ва бевосита ҳар як радио шунавандаи худам дорад, аудиторияи худам дорад ва барои ин радиои нав ин асосан радиои фарҳангӣ мусиқавӣ аст. шакли асосии пахшаш. ман чаро мегӯям ки барномаро ҳам пешкаши шумо мегардонем, шунавандаҳо ҳам манзури шумо мегардонем, зеро моро мебинанд имрӯз тавассути шабакаи дар YouTube таъсис ёфтаи Азия Плюс моро мебинанд, яъне шабакаи мо Азия Плюс TV дар YouTube аст, моро мебинанд ва ҳамчунин бо дар саҳифаи Мубориз низ нашр мешавем, саҳифаи Инстаграми Мубориз ки ихлосмандони зиёд дорад ва ихлосмандони Мубориз имрӯз то 150,000 расиданд. имрӯз ҳамин субҳ бедор шудам, дидам ки 150,000 нафар рӯзи шуданд. муҳим. рӯзи муҳим. бале, ҳамаш поли нек дорад. ва саҳифаи Инстаграми Мубориз чунин аст бо ҳуруфи лотинӣ Мубориз 1 Z. Мубориз Z не, Мубор 1Z. 1Z. Мубориз. бале, шумо метавонед Муборизро аз Инстаграм пайдо кунед ва бо саҳифаи Мубориз низ пайваст шавед, моро бубинед. ҳамчунин дар саҳифаи Азия Плюс TV моро тавассути YouTube тамошо мекунанд айни замон. хуб, дӯстони азиз, ман боз мегузорам ба идомаи саволҳо. саволҳо хеле зиёд омада истодаанд инҷо. рӯ меорем ба саволҳои Вайбери. хуб, инҷо як нафар Қурбон Давлатов менависад. салому алайкум. орзу Мубориз ба шумо барори кор, тансиҳатӣ ва дар касбу коратон баракат мехоҳам. ман мехостам аз Мубориз пурсам ки дар қисми 24 филми Ишқ Пул Душанбе нақш меофаранд ё не? агар имкон бошад суруди
мубориз мешуд сурри зиндагӣ хуш албатта пахш мекунем мо боз актёр аки орзу ман инашро нагуфтам вале аллакай ман дар 2-3 филм нақш офарида истодам ин яке аз сериалҳои нав мебошад ки бисёр сериали замонавӣ аст махсусан ин веб сериал аст асосан барои интернет барои ютуб аст ман рости гап намедонам ки дар 24-ум нашри ин филм мешавам ё не вале то ҳол масалан нақши ман дар ин филм тамом нашудааст як занги телефонӣ аст алло бубахшед як бори дигар такроран занг бизанед 446 107 107 алло хуб дӯстони азиз мунтазири зангҳои телефонӣ ҳастам ва мехоҳам дар бораи ҳамин ишқ пул ва душанбе бипурсам ки ин лоиҳаи тӯлонӣ аст яъне чӣ қадар давом мекунад лоиҳа бояд 100 серия давом кунад алло салому алайкум салом алейкум. гӯш мекунем шуморо марҳамат худро муаррифӣ кунед саволатонро пешкаш дозед Ман сафар ҳастам аз шаҳри Душанбе. Я акай мубориз дар акай орзу шумо дар савол доштам. марҳамат акай мубориз дар ин барномаи ин шаб агар илоҷ бошам апай шабнами суроиро таклиф мекарданд ва акай орзу шумо дар барномаи нопустоатонам апай шабнами суроиро таклиф мекарданд беҳтарин мешуд. ташаккур ба шумо барои пешниҳод ба ино баъд мегирем мубориз не бале ва ин вобаста аст аз анамон корсозон ва продюсерони шабнам ки то кадом андоза онҳо омодаанд барои ҳамкорӣ кардан ва дар ҳар сурат шабнами сураё меҳмони азизи мо ҳамеша хоҳад буд алло салому алейкум бале салом дуруд ба шумо бародарони гироми қадр наврӯзу баҳор муборак бошад бародари гироми қадрам сипос ман аз шаҳри бохтар яъне با شما در تماس هستم بسیار شده هستم که موج شما بسیار فعال است سپاسگزار هستم از راهبرت رادیوی آزیا پلوس سپاس مرحمت سوالی خود رو پیشکش کنید تشکر ارزو جان من بسیار شدم بازم که صدای شما را طریق رادیو میشنوم من به شما سوال دادنی هستم که قبلا میدونستم که شما در رادیو امروز کار و فعالیت داشتین بازم شما رو دعوت کنم برمیگردین به رادیو امروز یا نه تشکر با شما برای سوال ممنونم خوب اکنون دوستان عزیز امروز مهمونی ما مبارز است و اگر مبارز برنامه تشکیل کند و مرا دعوت کند بر رادیو و من به حیث مهمان بیروم درباره همه کار و فعالیت و زندگی و حادثه های زندگی خود قصه خواهم کرد امروز سوال ها را به مبارز جان پیشکش کنید باز یک زنگ تلفنی است این تلفن در به است کار میکند الو سلام علیکم خود را معرفی کنید سوال را پیشکش دادید سلام علیکم من در پخش مستقیم هستم بله شما در پخش مستقیم هستید من فیروز ایبرلا هستم از شهر کولوب از سایت اینستاگرام مبارز عثمانوف رقم را گرفته به شما زنگ زدم مبارز عثمانوف پیشتری خواهانم همچون خواستنی هستم که برای ورزشکاران تاجیکی که در مهاجرت هستند یگان سخن میکردید بسیار خوب تشکر برای ورزشکاران تاجیکی که در فدراسیون روسیه هستند یگان سخن میکردید муваффақият хон ҳастем интизор ҳастем ғолибиятҳои навро доимо пурқувват доимо сарбаланд бошанд ба фикрам ин нафаре ки занг задан худашон варзишгар шояд барои ҳамин як савол акнун саволҳои ман як тараф монд ин қадар саволҳо ва зангҳои телефонӣ зиёд ҳастанд мубориз ман мехоҳам аз шумо бипурсам ки вокуниши сарояндаҳо чӣ гуна аст масалан мо медонем ки санъат ин майдоне ҳаст пур аз рақобат пур аз эҳсосҳои гуногун пур аз задану уфтодану хистану рафтан чӣ гуна аст нигоҳ кунед ман як чизро мегӯям масалан як чӣ гӯям давраи рӯзноманигорону муҷриҳову ровиҳову барандаҳо ин дигар давра аст давраи сарояндаҳо ин даврае ҳаст ки чӣ гӯям то як андоза гуфтан мумкин аст ки камтар оташангез барои чӣ барои он ки ман вақте ки то замоне ки масалан ба ин чиз ворид нашудам расман намедонистам вақте ки ту ровӣ масалан бозор як нест акнун бозор як шуда истодааст ва барои ҳамин фикру ҳар гуна ҳастам ман фикрҳои бисёр сарояндаҳоро мешунавам вале барои ман шодиовар он аст ки дар аввал бисёри номи онҳоро гирифта наметавонам аз он лиҳоз ки масалан мо мисли шоу-бизнеси русия дигар нест ки ман ошкоро ҳарф занам гӯям ки инхе гуфта наметавонам аз кадом лиҳоз вале ман имрӯз мебинам ки бисёри онҳо масалан чӣ гӯям ҳар гуна тавсияҳо мепурсанд масалан чӣ кор кардан ҳатто
ҳатто ҳамин хел ҳатто ҳамин хел бале аммо ман медонам ки тоҳо чӣ тавсия мепурсанд биёд хайр номашонро намегирем фақат ҳар чиз масалан ҳар гуна ҳолатҳо ҳаст масалан сурудро чӣ кор кунем масалан клипмейкерро ки масалан барои ман клип мекунанд аз онҳо шояд мегӯянд ки устод ин гуна не устод аниқ намегӯянд вале ба ҳар ҳол ин шодиявор аст ки масалан бо ки кор мекунад ки шеър менависад ки оҳанг месозад ки аранжировка мекунад ё ба нафароне ки масалан клип кардан ба клипмейкерро ҳатто мегӯянд ки мисли клипи мубориз кун мубориз шумо гуфтед ки доираи рӯзноманигорону муҷриён аз доираи сарояндаҳо фарқ дорад дар инҷо медонед рақобат камтар чӣ гӯям дигартар аст муносибатҳо камтар дигартар аст шояд аз он лиҳоз ки бозор бисёр васеъ аст аз ҳамин лиҳоз бошад намедонам ё бозор бисёртар камтар не хело пули зиёдтар дорад шояд аз ҳамин лиҳоз хуб ин рақобат чӣ гуна ба назар мерасад ба назар фақат бо суханҳои нисбатан нодуруст нисбати миёнсароянда шояд чӣ тавр масалан ягон чиз мегӯянд масалан вақте ки ман якум дуюм сурудро интишор карда будам шумо ҳамон шабрӯз дар ёдатон аст масалан ман бисёр аз шумо тавсия мепурсидам масалан ҳамаи муаллифи шеърҳои ман шумо ҳастед бисёр нафарон мегуфтанд ки масалан баранда бояд кори худашро кунад хайр акнун ман як бор дар саҳифаи инстаграми мубориз гуфтам ва ҳоло як бори дигар такрор мекунам ки инсон бояд ба ҷониби орзуҳояш биравад аз орзуҳояш шарм надорад хиҷолат накашад ва ҳоло машрӯҳи хабарҳо аст баъди машрӯҳи хабарҳо мо бадеҳаи мубориз усмоновро бо Мадина Ақназарова нашр мекунем ва баъдан суҳбатро идома медиҳем бо мо бимонед Азия плюс Азия плюс. Азия плюс. Азия плюс. بشنو احساس نما بیرقص رادیو آزیا پلوس Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия плюс.
плюс. Азия плюс. Азия плюс. Азия плюс. Вишнау эсосному. И что нас может ожидать? Нет денег, нет доверия. Председатель Нацбанка Хоким Холикзода ответил на вопросы Азия Плюс. Как вычислить запросы аудитории? Бизнес-советы от центральноазиатских экспертов. Как Нигина Амонкулова научилась жить заново? Известная певица рассказала о том, что произошло с ней во время пандемии, и о своих новых песнях. Мужчины тоже плачут. Нужно ли воспитывать мальчиков настоящими мужчинами, а девочек – женщинами? Зиедуло Юнусов. Сложно жить в обществе, где существуют шаблоны. Как Зиедуло удалось выучить 5 языков, почему он неравнодушен к проблемам окружающих и за что он жалеет тех, кто угрожает ему расправой? Куда отправиться отдохнуть на Навруз? Закрытые границы – повод исследовать родной Таджикистан тем, кто этого еще не сделал. Думаем об одном, пишем о другом. С чем встретили журналисты День печати? И выполняет ли таджикская печать свою главную функцию – выражать мысли, надежды и ожидания народа? Новый выпуск газеты «Азия Плюс» уже в продаже. Приобрести его можно и в Магнит TJ. Мубайстих болишумо дарвозаи дилро мекушоем. меҳмон дар Азия плюс. дӯстони азиз, рафиқони меҳрубон моро ҳам мебинанд, ҳам мешунаванд тавассути шабакаи ютюби Азия Плюс ТВ ва ҳамчунин тавассути саҳифаи инстаграми Мубориз Усмонов ҳоло дар тамоми гӯшаву канори дунё моро мебинанд ва радиои Азия Плюс ҳамчунин ба сами шунавандаҳо расонида мешавад дар тамоми дунё тариқи онлайн. Меҳмони мо Мубориз аст ва Мубориз, ман медонам ки шумо пеш аз Азия Плюс дар вилояти Суғд дар яке аз шабакаҳои радиоӣ кор мекардед. Мехостам дар ин бора бигӯед. нигоҳ кунед, асосан ман вақте ки ба сиёсатшиносӣ дохил шудам донишгоҳи миллӣ, ман курси 3 мехондам ки тобистон ба ноҳияаш рафтам, шаҳраки Шайдон, ва дар он ҷо радиои нав шуда шуд. Радио ном дошт Диёр ва дӯсти наздики ман, акои ман, нафаре ки бисёр барои ман кӯмак кардан, Наврӯз Сидиқов дар он вақт радио кушода буданд ва мо дар он ҷо барои ман гуфтанд ки ту бояд ки худатро як маротиба санҷӣ, шояд метавонӣ. ман ягон бор ровигӣ карда набуда, яъне ки байси баранда ё ровӣ дар ягон таҷриба умуман таҷриба ва ман 2 моҳ дар он ҷо кор кардам. Вақте ки бори аввал ба пахши мустақим барондам, гӯё ки ман ин корро 100 солаго кардам. беҳтарин. ҳамин тавр шуд як бора ва фаҳмидам ки ин чизи ман аст. Вақте ки тобистон ба гаштам омадам моҳи сентябр ба шаҳри Душанбе, рости гап чунин чӣ гӯям ният пайдо шуд ки ман дар ягон радио фаъолият кунам. роҷи ба шаҳри Душанбе як савол аст. яке аз мухлисони шумо савол пешкаш кардааст ки Душанбе Муборизро чӣ гуна пазируфт? ин шаҳри ноошно, ин шаҳри масалан барои Мубориз бегона.
рости гап дар аввал бисёр душвор буд вақте ки ту масалан аз ягон оилаи бой нестӣ ягон нафаре надорӣ ки барои ту дар ин шаҳр кӯмак кунад ва касе дар ин шаҳр туро интизор нест ва касе дар ҳақиқат ҳам дар ин шаҳр туро интизор нест зеро ки ин шаҳр шаҳре аст ки ҳатто барои хеши худат ҳам лозим намешавӣ ва барои ҳамин чунин ҳолат буд ки ман ҳатто дар як хонае хоб мекардам дар тарафи Зарафшон буд ҳавлиҳое ҳастанд ки онҳо ба пуррагӣ сохта нашудаанд масалан анамон оинаҳояш нимсохт тирезаҳояш салафан доранд барои фаҳмо бошад ва симент буд ҳамун фаршаш симент буд тирезаҳо целлофан печ фарш цемент як анамон мо алоча мегӯем бо забони мардум мегӯем бо шевагӣ гӯем яъне ки курпача не чӣ гӯям барои шумо қолин буд қолини бисёр ҳама арзон ҳастанд ку ранги сабз доранд дидаед медонам ҳамин буд ҳатто то ҳозир ман як диагнози хронический дорем ҳам гӯем хато намекунем межроберная невралгия аз ан лиҳоз ки ман дар ҳамонҷо хоб мерафтам ҳамин қавурғаҳое ки ман дорам ку онҳо бисёр сахт шамол хӯрда буданд ман як сол тақрибан зиндагӣ кардам барои ки арзон буд барои ки арзон буд 100 сомон одамҳо мебинанд фикр мекунанд ки мубориз ҳеҷ як проблемае дар зиндагӣ надорад табассум мекунад суруд мехонад либоси зебо дорад автомашинаи зебо дорад тамғаи пурқимат аст автомашинаш хонаву дар дорад хайр дорад ин чизҳоро мубориз аммо медонед бар ивази чӣ бар ивази заҳматҳои тӯлонӣ ва бар ивази ранҷу машаққат масалан ҳеҷ кас набуд аз хешону пайвандон дар шаҳри Душанбе ки шумо онҷо зиндагӣ кунед муваққатан буданду вале медонед барои ман бисёр ман чунин шахсам ки мехоҳам ки вобаста набошам ва пеш аз ҳама худро бароҳат ҳис кунам барои ҳамин бароҳат ҳис кардему камтар касалам шудем баъдан ва ман мехоҳам ҳоло бисёре аз мухлисони шумо ғамгин шуданд ки чӣ тавр мубориз дар рӯи як фарши бетонӣ дар як хонаи нимсохте ки тирезаҳояш целлофан печ аст зиндагӣ кардааст шояд бисёре аз онҳо ғамгин шуданд акнун шумо бигӯед ки ба куҷоҳо расидед қадам ба қадам зина ба зина хона гирифтед бале ман хонаам дорам чандто якто ё дуто якто дар маркази шаҳр бале дар маркази шаҳр аст автомашинаам дорам тамғаш ландкрузер зан гирифтед зан дорам оиладор ҳастам соҳиби 2 фарзанд акнун дили бархе аз мухлисонатон хунук шуд аз ҳисоби духтарҳо шояд онҳо медонанд ман дар саҳифаам бисёр вақт мегузорам ки оиладор ҳастам соҳиби фарзанд ҳастам оилаи ман рӯзноманигор аст рӯзноманигори муваффақ буд якҷон Гулноз Раҳматова вале айни замон машғул аст бо чанд фарзанд 2 фарзанд Азалия ва Борис духтар ва писар Азалия ва Борис вазифа ҳам доред соҳиби мансаб бале ман директори радиои нав новое радио мебошам яъне бубинед фосила аз куҷо то куҷо расид аз он фарши бетоние ки дар хонаи нимсохт тирезаҳояш салафан печ то куҷо омада расидед баъ хуб як занги телефонро қабул мекунем занг бизанед ин телефон беист занг мезанад ман кӯшиш мекунам ки занги телефонӣ қабул кунам як то занги телефонӣ қабул мекунем алло салому алайкум худро маърифӣ кунед ва саволи худро пешкаш дозед ва алейкум салом саломат ҳастам шунавандаи доимии барномаҳои шумо орзу саломат бону дуруд бар шумо хубед ташаккур алҳамдулиллоҳ хуб ростӣ ман мубориз усмонова ҳамчун ровӣ мешинохтам аммо ҳозир ман акун фаҳмидам ки он кас тароянда шуданд ва гуфтанӣ ҳастанд ки пештар гуфтанд ки баъзеҳо мегӯянд ки ба мубориз ки ҳар кас бояд кори худашро кунад ровӣ бояд ровигиашро кунад аммо ман гуфтаниам ки дур намеравем ба шодравон муқаддас надиевара ёд меорем он кас донишгоҳи санъат хатм накарда буданд варзишгар буданд аммо дар санъат ба чӣ қуллаҳои баланд расиданд ҳамшавне дуруст 100%. бале ва ман худи ман ҳеҷ ҷоя хатм накардам як зани хонашинам аммо ин қадар фалака дӯст медорам сароидани фалака ҳар рӯз худам барои худам як бор фалак насароям он рӯз барои ман рӯз нест саломат ҷон метавонед як порча фалак бисароед барои мо мубориз ҳам хурсанд мешавад шунавандаҳо ҳам хурсанд мешаванд ин барнома аз мубориз асту акун саломат шумо як порча фалакро дар арафаи наврӯзи хуҷастапай ба мубориз тақдим кунед бо ҳамин сабаб нашавад ки ман ҳам ба саҳна бароям фалак бигузор сабаб шавад бошад чаро не
جان سینم ای تو شیرین یاد آیده جان من آکشم تیاد فلک داد آیده جان دردی دل مایه اگر بس هنگا گویمه جان سنگ از تگی دریا با فریاد آیده واه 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 آفرین سپاس سلامت واقعا هم این فلک شما یک بار دیگر اثبات کرد که نوروز در راه است. بله ما همیش کردم. نوروز میرسد. بعد چند دوستان عزیز صحبت را با مبارز جانی ادامه میدهیم. شما فقط دور نروید از موج رادیوی آسیا پلوس، با ما بمانید، ما همیشه با شما هستیم عزیزان دل. آسیا پلوس. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. بشنو احساسنامه بیرقص رادیو آسیا پلوس. Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия Плюс.
Радио 107 FM. Азия плюс. Азия плюс. Азия плюс. Азия плюс. بشنو احساسنامه بیرقص رادیو آزیا پلوس. Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия плюс.
пас аз як соли қатъи парвозҳои ҳавоӣ байни ду кишвари ҳамҷавор Тоҷикистон ва Афғонистон, парвозҳои мунтазами байналмилалӣ дар масири Душанбе Кобул барқарор гардиданд. Дар ин хусус директори агентии авиатсияи шаҳрвандӣ назди ҳукумати ҷумҳурӣ Икром Субҳонзода иттилоъ дод. таъкид гардид, ки 10 марти соли равон баъд аз як соли таваққуф аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Афғонистон Кам Эйр дар масири Душанбе Кобул парвози мунтазами ҳавоӣ бароҳмонда шуд. бароҳмондани парвозҳо дар ҳолест, ки чанде қабл дар агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати Тоҷикистон бо иштироки намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ва кишварҳои хориҷӣ, ки дар Тоҷикистон намояндагӣ доранд, аз ҷумла Кам Эйри Афғонистон вохӯрӣ доир гардид. шабона рӯзи охир шумораи ҳолатҳои тасдиқшудаи сирояти коронавируси нав дар ҷаҳон беш аз 477 000 афзоиш ёфта, аз 119 миллиону 11 000 нафар ҳам гузашт. ҳамин тариқ ба ҳолати 12 март ба Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар бораи 119 миллиону 113 952 сироятшуда ва 2 миллиону 641 фавт маълумот расидааст. шумораи зиёдии ҳолатҳои тасдиқшудаи сироят ё худ 29 миллиону 925 000 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба қайд гирифта шудааст. баъд аз он Ҳиндустон бо беш аз 11 миллион, Бразилия 11 миллион, Россия ва Британия кабир 4 миллион сироятёфтагони беморӣ қарор доранд. ҳамчунин Франсия, Италия, Испания ва як қатор кишварҳои дигари аврупоӣ низ аз ин беморӣ зарари зиёд диданд. вакилони палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон аз 15 то 25 март ҷиҳати шарҳи бандҳои паёми президент Эмомалӣ Раҳмон ба парлумон ба минтақаҳои кишвар сафар мекунанд. вакилон ният доранд, ки аз назари интихобкунандагон доир ба ҷароини қонунфарӣ огаҳӣ ёфта бо вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ ва мушкилоти аҳолӣ аз наздик шинос шаванд. раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олӣ Маҳмад Тоир Зокирзода аз вакилон дархост кардааст, ки ба вохӯриҳо бо интихобкунандагон ҷиддӣ омодагӣ гиранд. Тоҷикистон ва Чин барои кушодани гузаргоҳи марзӣ кулма тадбирҳои муштарак меандешанд. Ин масъала дар маркази таваҷҷӯҳи иштирокчунӣ ҷаласаи гурӯҳи кории муштараки ду кишвар, ки 9 март тариқи онлайн баргузор шуд, қарор дошт. дар ҷаласа вазири нақлиёт Азим Иброҳим ва муовини якуми раиси ноҳияи мухтори Синцзян Уйғур Чан Чунлин масъалаи ҳарчи зудтар аз сар гирифтани кори ягона гузаргоҳи марзии Тоҷикистон ва Чинро баррасӣ карданд. Онтони Фучи, мушовири аршади президенти Амрико дар умури тандурустӣ гуфтааст, ки ба сурате ки ҳоло дар ин кишвар татбиқи ваксинатсияи COVID-19 ҷараён дорад, ин кишвар то охири моҳи август ва аввали сентябр ба зиндагии оддӣ пеш аз хуруҷи ҳамагирии коронавирус бархоҳад гашт. ӯ гуфтааст, ки дар ҳоли ҳозир дар ин кишвар дар як рӯз аз 2 то 3 миллион воя ваксина татбиқ мешавад, ки ин нишондод хеле баланд аст. Фучи гуфтааст, ки агар ҳамаи афроди осебпазир ваксина зада шаванд, бархе аз маҳдудиятҳоеро, ки ҳукумат барои ҷилавгирӣ аз коронавирус ҷорӣ карда буд, метавон бардошт. ҳоло гуфта мешавад, ки танҳо 10% мардуми Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ваксина зада шудаасту халос. чунин будан хабарҳои ин соат. муфассали ин ва дигар хабарҳоро дар сомонаи мо Asia Plus TG.info мутолиа кунед. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс.
бишнав эҳсос намо бирақс радио Азия плюс. Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия плюс. Радио 107 FM. Он дар Азия плюс. як бор дигар дуруд рӯзи хубу хушу бобарор барои ҳар яке шумо таманно мекунам. моро ҳам мешнаванд, ҳам мебинанд. яъне тариқи онлайн дар тамоми дунё дар ҷустуҷӯхонаҳои Google ё дигар ҷустуҷӯхонаҳо Азия плюс 107 FM-ро пайдо кунед ва пайваст шавед бо мо. ҳамчунин дар YouTube мо саҳифа дорем Азия плюс TV. онҷо низ мустақим нашр мешавем. айни замон сипос мегӯем ба бинандаҳое ки тавассути YouTube моро тамошо мекунанд. ғайр аз ин нашр мешавем тавассути саҳифаи инстаграми Мубориз мустақиман. мухлисони Мубориз ҳоло аз саҳифааш моро мебинанд. салом ба мухлисони Мубориз аз Инстаграм. Мубориз ҷон, як бор дигар хуш омадед. ташаккури зиёд аки Орзу. ман маҷбурам чанд саволеро аз Viber пешкаш кунам ки саволҳо хеле зиёд омаданд. инҷо Рустам Бобо менависад ки таронаи муштараки Мубориз бо Барон репсарои тоҷикай нашр мешавад. ин муаллифи қисмати масалан суруди маам бозам орзуи соифа нарафта ҳамон шеъраш ва ин суруд то охири ҳамин моҳ нашр мешавад. мо бисёр кӯшиш дорем ки дар ҷашни наврӯз ин сурудро нашр кунем расман. суруд бисёрам стили нав, тарзи нав ва мо як клипам пешкаш мекунем ки фикр мекунам ки аз бисёр ҷиҳат аз он клипҳое ки то ҳозир буд ва ин интегратсия ки байни репу байни жанри поп аст фарқ кунад ва фикр мекунам ки барои ҳамаашон писанд меояд ва мо чунин орзу дорем ки дар муддати 3 ё 4 рӯз бо Барон чунин нақша карда умуман нақша ҳам не чунин фикр дорем ки ягон 1 миллион бояд аз назар гузаронид дар YouTube шавад. 1 миллион. ва аз ҳама видео ё ин ки намоҳанги рекордие ки аз ҳисоби сертамошобинтарин видеоҳо болотар меистад кадом аст аз таронаҳои шумо? ин таронаи муштараки ман бо Мадинақ Назар мебошад ки дӯст надорӣ чаро зангам мезанӣ. инам муаллифи ин шеърам Орзуи Соев 2 миллион тамошобин ба фикрам зиёда аз 2 миллиону 700 ҳазор то имрӯз 2 миллиону 700 ҳазор бор мавриди тамошо қарор гирифт. бале хеле зиёд. ин ягона боз таронае буд ки яки Орзу ин тарона дар тренди мусиқии YouTube Русия
зиёда аз як ҳафта дар ҷои нуҳум истод ки инам бори аввал буд. дастоварди хеле калон аст барои сегменти тоҷики YouTube. тасаввур кунед дар инҷо Егор Крид, Blackpink ва дигарон истодан ва дар онҷо дар сархати Муборис Усмонов ва Мадина Ахназарова. ҷолиб. Алло, салом алейкум. салом алейкум, рӯз бахайр. рӯзи шумо бахайр. муаррифӣ кунед худро ва саволро пешкаш дозед. бале, ташаккур акай Орзуҷон, Сайфулло ҳастам аз шаҳри Бута ва ба Муборисҷон аз Муборисҷон aniqтар як хоҳиш доштам ки дилхоҳ суруде ки ба дили худашон наздик аст ва медонам ки ба ҳар як сароянда ҳамаи сурудошон азиз аст ва он суруде ки ба худашон писанд аст як 4 мисра ба таври зинда замзама мекардан беҳтарин мешуд. албатта, сипос ба шумо замзама мекунем ва ман ҳамин дархостро мехостам бигзорам дар пеши Муборис ва як таронаро ман дӯст медорам агар хоҳиш кунам, вале пеш аз ин мехоҳам як саволи дигар бигам. инҷо Магапранк тавассути Вайбер суол кардааст ки ман тавассути Инстаграм ин суолро пешкаш кардам, аммо Муборис надид, саволи маро нахонд. шумо бигӯед ки Инстаграм чӣ дар кор барои Муборис? Инстаграм барои ман чӣ дар кор? Ин асосан барои он дар кор ки бо шумо мухлисони азиз, Мегапранки ки ҳаст ва дигар нафароне ки ҳастанд доимо дар тамос бошам. Масалан аз фаъолияти ман, зиндагии ман чӣ кор мекунам, куҷо меравам, чӣ навгониҳо мешавад. Асосан ин саҳифаи Инстаграм то як андоза як майдони махсус аст барои шиносоӣ бо фаъолияти ман. ва инҷо боз пурсиданд ки Муборис дар куҷо ба воя расидааст, кадом мактабро хатм кардааст, яъне ин чизҳо аз тарҷумаи ҳоли шумо? бале, асосан нигоҳ кунем, модари ман аз шаҳри Кӯлоб, падарам аз ноҳияи Ашт ҳастанд ва бо амри тақдир чунин шуд ки ман дар шаҳри Кӯлоб таваллуд шудам. ҳатто як замон дар он ҷо мактабам хондам, вале асосан ман дар шаҳраки Шайдон, ноҳияи Ашт, зодгоҳи падарам, зодгоҳи ман гӯем ҳам хато намекунем, дар он ҷо ба воя расидам ва лицеи рақами 2-ро хатм кардам дар он ҷо. хеле хуб. шумо чанд сола менависад Парвинка аз шаҳри Москав? ман 27 сол дорам. хайр, аксар Парвинка медонед, аксар занҳо аз ин савол мегурезанд, барои мардҳо фарқ надорад ва медонед Муборис аҳамият додаед баръакс аст, занҳо нисбатан гоҳ-гоҳ худро ҷавон мегиранд, яъне намехоҳанд дар бораи синни соли худ ҳарф зананд, вале мардҳо калонтар мегиранд худро. масалан ман ёдам ҳаст ки ҳамеша вақте ки масалан 25-28 сола будам, кӯшиш мекардам ки худамро 35 сола бигӯям. намедонам ин чаро дар мардҳо баръакс аст, занҳо нисбатан худашонро ҷавонтар мехоҳанд нишон бидиҳанд. масалан аки Орзу то рӯз ҷавон шуда истодааст. чанд килограмм фарқ? 17 килограмм. бале, 87 будам, 70 шудам ва Муборис низ каме лоғар шудааст. Муборис бигӯед сабаби лоғар шуданатонро. ман рости гап як маротиба то 100 килограмм наздик шудам. медонам. бале, давридатон аст шояд ин давра вақти масалан карантину, пандемияю дигар вақт мехӯрдему хоб мекардем. бале, аз ҳамин лиҳоз на танҳо ман фикр мекунам бисёри нафарон ба чунин ҳолат дучор шуданд. баъдан ман 13 килограмм партофтам, вале ба фикрам чӣ гуна машқ, парҳез. яъне машқи чӣ гуна? машқи сабук, гимнастика ё ин ки машқи вазнин? ман фитнес меравам асосан субҳгоҳон як 40 рӯз, рости гап як 37 рӯзаш бе ягон танаффус ҳар рӯза рафтам, машқ кардам субҳҳо аз соати 8 то 10 ҳамин. баъдан диета, парҳез. режими ғизо чӣ гуна буд? режими ғизо кам нигинам ҳафтаи пеш омад дар бораи режими ғизо ҳарф зад. ман дар як рӯз 5-6 маротиба мехӯрдам, вале каму 5-6 маротиба кам некин кам як порсия ман буд, масалан 100 грамм гречка ё ягон чиз дигар, ҳамин як пиваё буд, вале айни замон ягон диета надорам, ягон чиз надорам. ҳозир чанд килограмм вазн доред? ҳозир ба фикри ман шояд 87 бошад. як тарона ҳоло баъди шарҳи қурби асъор садо медиҳад бо садои шумо. зиндагӣ аст. вале инҷо бисёриҳо хостанд ки таронаи меравӣ мебариро замзама кунед ё аз таронаҳои дилхоҳи худатон замзама кунед. метавонем як ҷо ягон таронаро замзама кунем? хуш, кадом таронае ки шумо хоҳед метавонем ки замзама. шумо чиро мехоҳед? барои ман ҳама таронаҳом писанд аст. биёед таронаи кадомашро хонем. метавонем як порча вайро хонем. дар байни мо қароре намонд, дар дилҳо баҳоре намонд,
дар чашмон шароре намонд роҳи мо аз ҳам шуд ҷудо дарҳоро бар рӯи ҳам бастем дилҳоро чӣ сода бишкастем бегона. бисёр таронаи писанд аст барои ман. Таронае ки масалан нигоҳ кунед чун мавзӯъ ба фикри ман набуд. нақороташ чӣ гуна буд? чаро аз ҳам ману ту хаста шудем, чаро аз ғам ҳарду бишкаста шудем, чаро мисли. бисёр таронаи хуб. уман дар бораи он аст ки масалан гӯё ки ҳамааш хуб аст дар муносибатҳои ошиқона, дар зиндагӣ ҳатто бале, вале чизе шудааст ки одамон аз якдигар хаста шуданд, монда шуданд. гӯё ки дӯст муҳаббат ҳаст, аммо дилгармӣ нест. масалан ҳамон шароре ки дар чашмон пештар буд лозим ҳаст нест. гӯё ки ҳама чиз ҳаст вале боз чизе нест. бале гӯё ки ягон проблема нест вале проблема вуҷуд дорад. ҳоло баъди шарҳи қурби асъор таронаи дархостии шумо шунавандаҳои азиз садо медиҳад, таронаи зиндагӣ. хеле таронаи пурсару садо, сербинанда ва серталабтарин дар миёни таронаҳои мубориз аст. муаллифи шеър Орзуи Соев. сипос. оҳангаш оҳанги Рубай Лазимов аст. ин бисёрам оҳангсоз ва сарояндаи хуби озарбойҷонӣ мебошад. озарбойҷонӣ гӯш мекунем. Радио Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. бишнав, эҳсос намо, бирақс. Радио Азия Плюс. Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия Плюс.
плюс. Азия плюс. Азия плюс. Азия плюс. بشنو احساسنامه بیرقص رادیو آزیا پلوس. Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия плюс. مبارز جان است. یک بار دیگر همراه مبارز با شما سلام میگویم شنونده‌های عزیز. سلام علیکم شنوندگان رادیو آزیا پلوس. شاید نفرانی نو با ما پیوستند. برای این نفرانی نو پیوست شده ما درودی گرم و بشایبه میفرستیم و من از مبارز میخوام سوال کنم. نماهنگ ها یعنی ویدیو کلیپ های شما نیز پای هم یک بار فضای یوتیوب را فرا گرفتند و همه گفتند که با صفت خیلی بلند با ذوق خیلی بلند این میوزیک ویدیوها تهیه شدند. درباره ثبت این نماهنگ ها حرف بزنید که با کی همکاری میکنید، کی داستان مینویسد، کی ثبت میکند، کی تهیه میکند؟ خوش قریب کی 95% سناریوی کلیپ های خودم رو خودم مینویسم، فکرم خودم میکنم اساسا و من تنها با عظیم حکمت‌اللهیف کار میکنیم. این کلیپ میکر شناخته ما است.
ва рости гап ман амин ҳар як мюзик видеое ки ҳаст клипҳое ки ҳаст ман худам мебинам ки онҳоро масалан як бор тасаввур мекунам чӣ гуна мехоҳам дидан ва баъдан мо онро кӯшиш мекунем ки амалӣ кунем яке аз клипҳое ки шахсан барои ман бисёр писанд аст аз ҳамаи клипҳои ман ин клип ба таронаи меравӣ мебошад ки худи таронаам бисёр як mp3аш ба фикрам таги 300 ё 400 000 аллакай аз назар гузашта шуд фақат mp3аш таронаи меравӣ муаллифи оҳанг даврони раҳматзод ва ҳамсои шинохтаи мо муаллифи шеър чун ҳар вақта Орзу Исоев ва клип ин ман фикр мекунам яке аз корҳои беҳтарини ман буд аз кадом лиҳоз аз он лиҳоз ки мо кӯшиш кардаем ки 4 ҳунарманди мардумиро дар як клип мо киноклип кардем зеро ки тақрибан 9 дақиқа аст давомнокияш мазарат мехоҳам як занги телефони аст қабул мекунем алло салому алайкум худро маърифӣ кунед алло салому алайкум ака ва алайкум барсалом марҳамат саволи худро пешкаш кунед ба мубориз урду нақш шумо дуруст сипос комрон ҳастм аз шаҳри душанбе зангтон мезанам комронҷон гӯш мекунем шуморо марҳамат чун фурсат маҳдуд аст саволи худро зудтар пешниҳод кунед агар имкон бошад мухлис шуморо ҳам ҳастм мухлис акаим бурзиз ҳастм савол дорам шумо ки чӣ сабаб шуд ки аз ровигӣ ба сарояндагӣ гузаштам бисёр хуб мо ба ин саволи шумо ҳоло посух мегирем асосан нигоҳ кунем бисёр нафаро фикр мекунанд ки ман айни замон ровӣ нестам ман ровигиамро давом дода истодам ин ягон стоп нашудааст ба қавле ки мегӯянд бале фақат дар баробари ровигӣ боз як касби дигарро шурӯъ кардед бале ба як мард чил ҳунар камат барои аз мо 47 шуд акнун давом медиҳем дар бораи намоҳанг барои намоҳанг ин клип меравӣ бисёр ҳам яке аз чикам корҳое буд ки ман барои вай аз сидқи дил бо як ҳавас кор кардем ин дар он ҷо 4 ҳунарманди мардуми мо убайдулло раҷабов шодравон аҳмадшоҳ улфатшоев бале устод сайрам исоева ва қурбони собир 4 нафар ҳунармандони мардумӣ ва шодравон улфатшоев дар миёни мо нестанд ҳама медонанд ки чанде қабл чанд моҳ пеш қалби зебояшон аз тапеш монд ва ин яке аз охирин сабтҳо яке аз охирин корҳои улфатшоев ин охирон кори устод буд ва ман ҳатто ҳайрон мемондам вақте ки мо рӯзи сабтро мемондем соат мо одатан сабтро вақте ки 7 мегӯем ё 8 мегӯем ман медонам ки ҳама соати 10 субҳ мебиёяд ё 11 аллакай рӯз устод соати 6 ё 7 саҳар меомаданд ман ҳайрон мемондам ман фикр мекардам ман намедонам ин ягон чӣ гӯям ягон муъҷиза аст ин чиз ягон чиз ҳис мекунӣ ки гӯя метавон шуд ва баъд аз тақрибан 10 рӯз ё 14 рӯзи дигар ман фаҳмидам ки устод аз ин олами ҳастӣ гузаштанд барои ҳамин бисёр хабари нохуш вале ман бисёр шод аз он ҳастам ки устод нақш офариданд ва дар ин клип чӣ гӯям номашон монд нақшашон монд ва ҳунари волояшон дар клипи мо монд ман дар ин намоҳанг дар ин видеоклип убайдулло раҷабовро нашинохтам як занги телефони аст қабул мекунем алло салому алайкум салому алайкум акай орзу ва алайкум барсалом худро маърифӣ кунед ва саволро ба мубориз пешкаш созед ман аҳлиддин ҳастам аз ноҳияи дурдасти шаҳри айвоҷ нуқтаи гармтарини тоҷикистон айвоҷ гармтарин нуқтаи тоҷикистон ман дар айвоҷ будам сӯхтам пухтам ба як азоб баргаштам ба душанбе дуруд бар шумо саломат бошед ман медонам ки шумо бисёр ҳазл ва дӯст медоред акай орзу ман мухлиси шумо ва ҳамчун мухлиси ман муборизро ҳамчун шогирди шумо медонам ва мухлиси акай мубориз ҳастам ман ҳардаи шуморо дӯст медорам мухлиси ҳардаи шумо ҳастам ва пайваста пайравӣ ба ҳардаи шумо ҳам мекунам муваффақ бошед дигар ба тамоми шунавандагони шумо ва ҳамчунон ба акай мубориз мехостам аз мубориз як савол кунам марҳамат акай мубориз шумо бо Орзу Исоев ягон клип кардан мехоҳед
من میخوام که در همون کلیپ شما اکای آرزو باشد. бале ташаккур ба шумо. барои чи не мо ба наздикӣ аки орзу ба ғайр аз оне ки масалан ровӣ ҳастанд мисли ман боз ҳамакора ҳам коргардон ҳам шоир умуман шахси ҳамакора ҳастанд ман орзу дорам ният дорам ки консерти якаи манро амин коргардонияшро ва умуман ровигиашро ба пуррагӣ ба дасти орзу супорем бо ҷону дил алло як бори дигар занг бизанед телефони мо 446 107 107 рости убайдулло раҷабовро ман нашинохтам бале мо ҳамроҳи устод суҳбат кардем устод рости гап маротибаи аввал ман розӣ гуфтам یعنی گفتن کلیپ من کلیپ بازی نمیکنم شاید این طور هر خیلی حالت ها بود ولی بالاخره راضی شدن و بعداً یک روز پیش از شب برای من زنگ میزنم میگن که من فکر کردم برای کلیپ تو من لازم نیستم من باید این کلیپ رو در این کلیپ باید که اشتراک نکنم من میگم استاد آخه گپ در سر چی است چی پرابلم شده است نه من فکر کردم من باید که کلیپ در آن کلیپ نقش آفرینی کنم ببخشید یک زنگ تلفنی است الو سلام علیکم خود رو معرفی کنید الو алло شما در نشر مستقیم قرار دارید مرحمت سوال خود رو پیشکش دادید السلام علیکم ака و علیکم بر سلام акаҷон мо якам бори замира пурсанӣ будем ки сабаби ҳамаи шавқу ҳавасшон мақсад ё ки ростӣ айкай ҳамаи айкай дар ҳамаи сериалҳо киноҳо мақсад вай мекардам иштирок мекардам мақсад киноҳои худшон надорам ана ҳамроҳи вай қурбон кинои ишқ пул душанбе ҳамро дар назар дорем ана мақсад чиқа бигум чандин киноҳо ҳастае ки мақсад рол бозӣ кардагиянд ё айкай кадом сол ташаккур ба шумо барои савол марҳамат خب تو این جانب یکی از بغیر از سریال ایش پول دوشنبه که الان 24م سریاش رفته ایستاده است 24م نشر این سریال من در یکی از بسیار هم فیلم جالبی استحصال سوخت سینما اشتراک کردم در یکی از نقش‌های اساسی و فیلم بسیار فیلم شوق‌آور است و 70-80% اگر خطا نکنم چی نام دارد فیلم با زبان روسی است پریکلوچین الیشیر نام دارد سرگذشت الیشیر این فیلم درباره من یک جوان تاجیک هستم که در روسیه تحصیل میکنم و یکی از دوستان روس زبانی خود رو گرفته به تاجیکستان میاره بله برای اینکه تاجیکستان رو ببینن فکر یعنی که عقیده هایشون عوض شود بله و این هم برای بلند برداشتن نفوذ ملی تاجیکستان نشان دادن عنعنه‌ها نشان دادن زیبایی طبیعتی ما نشان دادن شهر برای بالا بردن ریتینگ کشور بله خیلی خوب بود اکنون رنگ زدید موی سری هنرمند مردمی تاجیکستان عبیدالله رجبوف بله بعداً استاد راضی شدن نه که شرط خودی استادم همین بود که میگن که من باید در یک образи باشم که образ تماما نباشه بعدم گفتم استاد بسیار کار دشوار من گفتم образ شما معلوم است الکی ما دیگر خیلی کنیم شاید نمیشناسیم رو گفتن که بیاید یک کاری میکنیم که بیاید من اشتراک میکنم من دیروز در فیلمم اشتراک نکردم در هر چی روزی هم نمیشم من روزی میشم با شرطی که باید یگان کاری غیر عادی کنیم و بعدا فکر کردیم چیکار کنیم بیاید استاد دادن مویشون جنگیلا موی هستند بله سفید است موی سرشون و ما استاد رو گرفتیم موی بقالی که میگن کلاسیکا کردیم و مویشون رو سیاه کردیم بود مثل همون سرمایه‌داران بله اگر استاد در آنجا مثل یک نفری 45-50 سال بله 45-50 سال خیلی جوان یک 20-25 سال جوانتر شد استاد سپاس میگویم بعد چند با صحبت رو با مبارز ادامه میدیم حالا شرح خبرها رکلام و بعد ترانه دوست داشته مخلصان مبارز میروی بله آزیا پلوس
бишнав, эҳсос намо, бирақс. Радио Азия Плюс. Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия Плюс. Радио 107 FM. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс. Азия Плюс.
бишнав эҳсос намо бирақс радио Азия плюс. Слушай, чувствуй, танцуй. Радио. Азия плюс. من این قاعده رو اعتراف میکنم دوستم میدارم زیرا که تلویزیون مثلا یکی از جایهای بود یکی از مکتب‌های بود مخصوصا شبکه یکم تلویزیون تاجیکستان حاضر تلویزیون تاجیکستان که من در آنجا بسیار چیزا رو آموختم و شهرت اساسی مرا با منم مخصوصا تلویزیون داده است. چند مدت کار کردید در تلویزیون؟ من تقریبا 3 سال در تلویزیون تاجیکستان کار کردم. یک زنگ تلفنی قبول میکنیم. الو سلام علیکم خود را معرفی کنید اگر سوال داشته باشید پیشکش دادید. الو سلام علیکم. و علیکم بر سلام. اکا همین مبارز خیلی اکا. بله چی میخواستید؟ چی همین موزیکا اندی اکا اوزی گفتو میخواهد چی؟ تشکر زیاد. در فهرست ترانه‌های ما ترانه‌ها زیادند و این فهرست را ما عوض کرده نمیتوانیم و اگر شما اخلاصمندی سراینده ایرانی تبار اندی مددیان هستید شما میتوانید از دلخواه ذخیره‌گاه‌های اینترنتی پیدا کنید ترانه‌های اندی را. الو سلام علیکم. و علیکم السلام. معرفی کنید خود را و سوال را پیشکش دادید. من علی اکبر هستم از شهر پنجکند. میخواستم یک ترانه اکایم بوریس چرا نگفتی رو پخش کنید. چرا نگفتی اینجا هست در میانی ترانه‌های ما حتما مخایچه شما رو با اینو بعد میگیریم. سپاس برای زنگ تلفنی. خوب باز یک سوال دیگر یک زنگ تلفنی دیگر است. الو سلام علیکم. بلندتر حرف بزنید خود را معرفی کنید و سوال داشته باشید مرحمت. اکای مبارز هستم از شهر خوجند. اگر خواهش دارم از شما میتوانید سرود دید با همراه زرنگاری زر سراده باشه اگر امکان داشته باشه. نصیب با زرنگاری زر نصیب. خیر مبارز چی میگوید نه گفته نمیتواند و این نصیب گویی مبارز معنای اون رو دارد که یا ها یا نه حالا معلوم نیست. بله به هر حال زرنگاری زر هم یکی از هنرمندان جوانی است که با مهنت خود نام به دست آورد شهرت به دست آورد. بله درست. و در نهایت صحبت امروز میخواهم یک سوال دیگر پیشنهاد کنم ولی باز یک زنگ تلفنی دیگر است. الو سلام علیکم خود رو معرفی کنید. گوش میکنم شما. و علیکم بر سلام. مرحمت سوالی داشته باشید پیشکش دادید. متاسفم نقص پیدا شد و علاقه کنده شد. دوستانی عزیز سوالی آخرین رو من از نام همه شما پیشنهاد میکنم با مبارز جان. از میان این همه کارهایی که شما میکنید برندگی، سرایندگی، روزنامه‌نگاری و باز صاحب کاری گویم کدامش به قلب شما بیشتر نزدیک است؟ این زمان با قلبی من بسیار سرایندگی نزدیک است. میخوام که تشکل دیم این چیز رو رشد نمایم در این ساحه و تو یک با اوج معینه که مثلا شخصا خودم قناعتمند میشم تو همون اوج برده رسونم. کدامش کمتر پسند است به شما؟ یعنی سوال از سوال شاید صاحب کاری باشد. دوست نمیدارید؟ دوست نمیدارم ولی دوست داشته ایستادم و باید که دوست دارم. مزه پول رو اگر بچشید
برای همین در کار است. برای دوستان و شخصان ایجادکاری شخصانی هستند که بسیار میخوان که همه طرفه آزاد باشند و وقتی که ورق و حسابات و دیگر چیزا لازم است این کمتر کاری دشوار. خیلی خوب. مبارز سپاس میگویم. تشکر. خوش آمدید به خانه خودتون. آزیا پلوس. بله. خانه شماست. ممنونم برایت فتح قلاهای بلند شهرتشان و چی بگویم صنعت رو تمنا میکنیم. تشکر زیاد میگم برای شما که آرزو که امروز دعوت کردید برای برنامه چون زیبا این مصاحبه یکمی ما بود. بهترین بود. بله بسیار هم وقت زود گذشت خوش گذشت همراه شما 2 ساعت من منتداری خود رو برای شما میرسونم و شما یکی از نفرانی هستید که برای من باور کردید برای سرآینده بودنم وقتی که ما 9 ماه پیش همراه شما در شکلاتنیچه‌ای که دوی میشتیم ریکلام شد بخشش میشتیم و بسیار نفران باور نمیکردند ولی امروز دیده استادیم که پراسماترها میلیون کنسرت ها معرکه ها و در مدت بینیاد کوتاه من سپاس میگم برای شما زیرا که 50% اگر آهنگساز باشد 50% دیگر این چیز از شعر وابستگی دارد و 100% ایجادات من نام شعرهای شما هستند. سپاس به پایان تشکر برای شما و همزمان میخوام که منتداری خود را بیان کنم با دیرکتوری کلی رادیو آزیا پلوس با منیژه احمد و همزمان با مؤسس медиа холдинги آزیا پلوس امید باباخانов تشکر. من یکی از چیگم شاگردانی همین مکتب هستم و بسیار شاد هستم که امروز تو یک اندازه اگر موفق شده باشم مثلا رادیو آزیا پلوس کارمندان آزیا پلوس همکاران گرامی قدر من سهمی خود را هم گذاشتند در همین روندی شهرت دیار شدن من. بهترین باری دیگر خوش آمدید مبارز و به همه شنونده ها روزی خوش و خوب و برقرار تمنا میکنیم پر از انتوزیازم پر از انرژی و پر از چی بگویم پر از قوه و نیرو بروید به جانب بهاری که میآید شما را استقبال میگیرد و ترانه های مبارز نیز مثل پیام بهاری اند در این سال در سالی که میآید یعنی سال نو ما نوروز ما فرا میرسد و ترانه های مبارز پیامک های زیبای و سبز و شنیدنی فصل امسالای بهار است. سپاس میگویم با رادیو آزیا پلوس بمانید. شنوندگان عزیز و گرامی قدر برای کار به همه شما. Радио